26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба нерӯгоҳи барқии обии Роғун аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар баромадгоҳи нақби нақлиёти Т9 боздид намуданд. иншооти муҳим дар баландии зиёда аз 1300 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир буда имрӯз бо заҳмати садҳо мутахассиси ватаниву хориҷӣ бо суръат бунёд меёбад. ба пешвои миллат иттилоъ дода шуд ки дар баромадгоҳи нақби нақлиёти Т9 корҳои таҳкимдиҳӣ, насби қубурҳои дренажӣ, сохтмони шабакаҳои равшанидиҳӣ ва системаҳои ҳавокашӣ бо истифода аз таҷҳизоти муосир анҷом дода шудааст. ба иттилои муҳандисон, иҷрои босифати нақбҳо, иншооти гидротехникӣ ва зерсохторҳои муҳандисӣ омили асосӣ ба истифода додани агрегатҳои навбатии нерӯгоҳ хоҳад буд. ҳар як қисмати иншоот бо меъёрҳои байналмилалӣ сохта шуда то имрӯз даҳҳо километр нақбҳои кӯҳӣ ба анҷом расидааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо масъулон таъкид карданд ки сифати корҳо бояд ҳамеша дар мадди аввал қарор дошта бошад. дастур дода шуд ки назорат аз болои раванди сохтмон пурзур карда шавад ва ҳамаи талаботи стандартҳои байналмилалӣ дар иншоот риоя гардад, зеро нерӯгоҳи барқии обии Роғун танҳо як сохтмон нест, балки рамзи ифтихор ва ояндаи ободу шукуфони Тоҷикистон мебошад. миннатдории самимонаи хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки имрӯз мо ҷавононро дастгирӣ мекунанд ва мо ҷавонон имрӯз дар ин чунин иншооти бузург, иншооти аср нерӯгоҳи барқии обии Роғун кор ва фаъолият дорем. имрӯз дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун давоми шабонарӯзии кор ва фаъолият рафта истодааст ки барои ҳар чиз зудтар ба итмом расидани ин нерӯгоҳ тамоми кормандон саъю талоши худро ба харҷ дода истодаанд. ба истифода додани ин нерӯгоҳ ҳадафе ё мақсади расидан ба истиқлоли энергетикӣ аст. бовар дорам ки баъди расидан ба истиқлоли энергетикӣ дар тамоми хонадони тоҷик файзу баракат ва рӯшноӣ ҳувайдо мешавад ва ин барои пешрафти кишвари азизамон боз ҳам саҳми худро мегузорад. бунёдкорӣ дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун идома дорад. ҳар рӯз садҳо нафар бо ифтихори ватандорӣ, бо меҳнати содиқона ва бо мақсади таъмини ояндаи равшани Тоҷикистон дар ин майдони бузург фаъолият доранд. нақби нақлиёти Т9 яке аз унсурҳои муҳими нерӯгоҳи барқии обии Роғун маҳсуб ёфта, иҷрои босифати он заминаи мусоид барои пешрафти дигар марҳилаҳои сохтмонӣ хоҳад гузошт. иҷрои чунин корҳои бузург бо заҳмати шабонарӯзии бунёдкорон имконпазир аст. барои садҳо бинокорон, муҳандисон ва мутахассисон Роғун на танҳо ҷойи кор, балки макони ифтихор ва рисолати ватандорӣ аст. бунёди нерӯгоҳи барқии обии Роғун ин саҳифаи тоза дар таърихи давлатдории тоҷикон аст. ин иншооти муҳим на танҳо қувваи барқ, балки қувваи рӯҳ ва нерӯи маънавии миллатро афзун мекунад. иншооти бузурги аср имрӯз ба рамзи ваҳдату созандагӣ табдил ёфтааст. аз ин ҷо садои кору заҳмати беист ба тамоми минтақа паҳн мешавад ва ба ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон паёми умеду ифтихор мефиристад. зимни боздид аз нерӯгоҳи барқии обии Роғун сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳамчунин сарвазири кишвар муҳтарам Қоҳир Расулзода ва роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ҳамроҳӣ намуданд.